барои чӣ имена Samsung дар 2 дақиқа барои шумо мефаҳмонам. барое ки Samsung брендае. бисёро ай Samsung рӯ мегардонанд барои зарядаш кам мебара, барое ки дар комплекташ ягон чиз надора. Не ки ман барои шумо боша ҳамаи хусусиятҳои плюсша барои шумо мефаҳмонам. дар охир боша ай нархи навош, ай памят, ай расветгош ҳамаша барои шумо гап мезанам. барои чӣ заряди Samsung кам мебара? барое ки рӯз то рӯз моделҳои баромада истоданд ки батарейкаи онҳо ай 6000, 7000, даже ай 10000 мАч баланд шудааст. ба ҳамин хотир вақте ки одамо Samsung мехаранд, яъне модели Samsung харидорӣ мекунанд, як моҳ пас, ду моҳ пас баргардонда баъзаш мебиёранд ки ака заряди телефон барои моро камӣ кардааст. Не бародаро, заряди телефон барои шуморо камӣ не. Просто баъзе моделҳои баромадааст ки батареяшон ай 10000 мАч баланданд. вақте ки ваё дар назари шумо заряд баланд метова, заряди Samsung боша назари шумо паст метова. батарейкаи Samsung максимум 5000 мАч мешавад ки ин стандартни батарейкаи дар Samsung. Samsung ба оҷи зарядаш кам мебарад, барое ки Samsung дисплеиш зуд кор мекунад. оперативкаи Samsung, мотори Samsung яъне чем ай дига моделҳода зудтар кор мекунад. ба ҳамин хотир расходи Samsung калонай. баъзе телефонҳое ҳастанд ки ай ҳисоби кор кардан, ай ҳисоби гап зан каме гарм мешаванд, яъне метаспанд. таспидани телефон, гарм шудани телефон ягон зарар дар телефон надорад. барое ки чӣ телефон дар соли 2024, 25, 26 баромадааст, ами ним соат зиёдтар кор кунӣ, агар телефон ба гармшавӣ ё ки ба таспидан гуфти гапҳо сар мекунад, ба ҳамин хотир ягон ҷои тарсаш нестай. меҳмони имрӯзаи мо бошад Samsung Galaxy A37. дар бораи телефон як дақиқа гап мезанем, дар охир боша нархи навоша барои шумо ҳатман гап зада мефаҳмонем. Samsung A37 яке моделҳое ҳастае ки дар соли 2026 баромадагиай ва дар байни моделҳои серияи А яке моделҳои популярнитари, яке моделҳои бақувваттарин ба ҳисоб меравад. A37 дохили комплект шамоли бисёре мегӯянд чӣ дора? бу бисёро мегӯянд ки любой телефон бояд ки любой чиз дошта боша. Не бародаро, Samsung кати iPhone дарни комплектша фақат якта кабел мемонад. кабели Type-C ба Type-C ё кабели Type-C ба Lightning мемонад. тамом. дигар ягон чизе дар ин комплектша намешавад. ба ҳамин хотир дар бораи комплектшам гап назанем мешавад. A37 чӣ хеле гуфтем, яке моделҳои популяр дар байни моделҳои серияи А. экрани телефон 50 мегапикселай, сета камера, якта спичка дорад ки основной камераш 50 мегапикселай, нахтон бинем ки телефон дар берун дар кӯча чӣ хел сурат мегирад. ба ҳамин хотир и 50 мегапиксел маънои вай надорад ки ай 200 мегапиксел кам безебтар сурат мегирад. баъзе моделҳое ҳастанд ки ба мисоли Redmi, Tecno ва ё ай 108 мегапиксел ё 200 мегапиксел мешаванд ки ва ё дар байни компанияҳои хичон ҳамин хел урвини мегапиксел доранд. Не ки дар байни Samsung боша 16 мегапиксел мешавад, 32 мегапиксел мешавад ва максимали 50 мегапиксел мешавад ки ин яке ай камераи качестваи Samsung дар 50 мегапикселе ки ина бинем ки телефон чӣ хел сурат гирифтааст. фронталная камераи телефон боша 12 мегапиксел мешавад ва корпуси телефон боша металл нестай. барои металл шуданаш бояд ки як уровень дига баланд бихезад. Samsung A57 корпусаш металл мешавад. A37 боша металл нестай ва пушташ боша пластик шиша мешавад. хоб, экрани телефон боша 120 Гц супер AMOLED кор мекунад. тарзи кор карданаш бинем ва ҳатман дар комментария баҳо диҳед ки телефон бунани худаш меарзад ё ки намеарзад. чӣ хеле гуфтем, супер AMOLED 120 Гц кор мекунад. ҷои заряд як Type-C, какар вақта Type-C ба Type-C кабел дорад ва телефонаша процессораш Samsung Exynos 1480 мешавад. оли айфондоро мегӯянд ки Samsung хе оли намедонанд ки ҳамон экрани айфонҳои худшон ҳамин компания Samsung гирифтагиай. ин чиз фактае, дар интернет бизанед намаш меброяд. ай модели Samsung Galaxy A26, 36 ба 37 гузаштан як варианти хубтаракай, барое ки бисёр качестваш, бисёр системаҳо функсияш ай 37 ай дига моделҳои кӯна фарқ мекунад. имена процессори телефон ва батарейкаи телефон боша 5000 мАч мешавад. чӣ хел гуфтем, заряди телефон вобаста ай худи одам мекунад ки вай телефона чӣ хел истифода мекунад. барои мисол, ман агар дар хона бошам, зарядаш барои мара 1.5 рӯзиёд мебарад. барое ки ман кам истифода мекунам дар хона. Не ки агар кор да бошам, дар як рӯз 10 бор заряда мемонам. чӣ хеле медонем ки мо видео мекунем, монтаж мекунем, видео загрузка мекунем, ба ҳамин хотир заряди телефон, яъне барои мара
қонибахш нест. Дар як рӯз где-то 4 бор то 10 маротиба заряд мемонам. Ва памятои телефон боша 6128 8128 8 баъд 156 ва дар баъзе характеристика омадагие ки бо мешавад 12 ба 512 ва 12 ба 156 мешавад. Ба ҳамин хотир нархномае ки дар болои видео десен, ин нархнома нархи ҳозирашай. нархи ҳозирашай, яъне может аида арзон шава, мумкине ки бо қимат шава, не ки дар реалфон телефон камае ки қимат шава. пас яъне арзон шудан мегираву дар 2 моҳ 3 моҳ як бор қиматам шава, ин вобаста ай қурби асрор мекуна ки камтар қимат мешава, як ҳафта пас 2 ҳафта пас бо арзонтар мешава. ба ҳамин хотир чӣ гуфтанем, телеграм канали реалфон Москва дар болои экранро омадагиай дуроин дар ҷа боша нархҳо дар ҷа 1 соат пас агар иваз шава мепартоем, як рӯзам иваз шава, рӯз ба рӯз нархҳоа дар телеграм канал мепартоем. ба ҳамин хотир подписатсиро фаромӯш накунен, дуроин пайгирӣ кунен ва ин афғониҳои телефонҳо бохабар шавен. агар ки барои шумо Samsung Galaxy A36 маъқул боша, маъқул шуда боша, рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки муроҷиат кунед. Даставкаи мо инчунин Тоҷикистон ҳамаи шаҳрош, Россия ҳамаи шаҳру областош ва дохили Москва боша то метрора даставка дорем. адресҳои мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный ва магазини Реалфон.